наргиз маъюби гурӯҳи якум аст. ӯ ҳамроҳ бо 9 тан аз ҳамтақдиронаш моҳҳо боз дунболи ташкили коргоҳи дузандагиянд. чанде пеш ноҳияи ҳукумати фирдавсӣ як биное барояшон ҷудо намуд, аммо барои таъмиру бароҳ мондани кор сармоягузор меҷӯянд. заминш чӣ надора, заминш қолӣ надора, отопление ҳичи надора ки мо ҳаминҷа чӣ кунем кор кунанд духтаро. барои кор кардан ҳаминҷа гуфтем камта дастгирӣ кунем ки ма чӣ кунем ҳаминҷа хати кор барои кор кардан. ин гурӯҳи маъюбон бовар доранд ки бо ташкили коргоҳи дузандагӣ метавонанд фоида ба даст оварда рӯзгори худро пеш баранд. ман мехоҳам ки ҳам мошина ёрдам кунам. ҳозир ман худам 3 мошина дорам. мошина ёрдам кунан, отопление кунан ки фарзандашонам биёрам монанд, худшонам кор кунан. дар хона фарзанди маъюба монда намешавад. масъулон мегӯянд дар пайи муроҷиати гурӯҳи занони маъюб 3 моҳ қабл ба онҳо биное доданд то кори худро шурӯъ намоянд ва аз мушкили занону духтарони маъюб хабар доранд. албатта коргоҳ таъмирталаб аст. мо метавонистем ки коргоҳи беҳтар тием ба онҳо ки таъмири камтар кунанд, лекин мо бурда нишон додем ҳамин ҷойҳоро бо сабаби ки роҳ каме дур буд, онҳо ҳамин ҷоро маҳқул карданд ва гуфтанд ки мо кӯшиш мекунем ки манамин соҳибкороя ёфта дарёфт карда таъмир кунем, лекин мо метавонем. ба гуфтаи ин масъул, ин гурӯҳ маъюбон аз пардохти ҳаққи иҷораи бино озод буда, дар сурати ташкили коргоҳ андоз низ намесупоранд. шикоятҳо аз набуди имтиёзу шароити кофӣ барои маъюбон пайваста садо медиҳад, аммо дар неҳодҳои давлатӣ мегӯянд солҳои охир таваҷҷӯҳ нисбати маъюбон бештар шуда, онҳо аз имконоту шароитҳои беҳтар бархурдоранд. дар кумитаи кор бо занон ва оилаи тоҷикистон гуфтанд, дар 2 соли ахир 7 тан аз занони маъюб соҳиби грантҳои президентӣ шуда, аз ин роҳ кору фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. бино ба маълумоти расмӣ, ҳамасола дар ҳаҷми 2 миллион сомонӣ грантҳои президентӣ барои занҳои соҳибкору ташаббускор ҷудо мешаванд, ки ин ба занони маъюби ҳунарманд низ рабт дорад. намояндагони бархе аз созмонҳои ҷамъиятӣ мегӯянд, солҳои охир талоши маълулон барои соҳиби ҷойи кор шудан ба маротиб бештар шудааст. бештар алалхусус занони маъюбият дошта, духтарони маъюбият дошта дар хонаҳо мешиштанд, шарм мекарданд ё ҳаррӯз доштанд аз баромадан ба ҷомеа. ҳозир бисёртар фаъол мебошанд. дар тоҷикистон беш аз 150 000 нафар ҳамчун маъюб ва ё афроди дорои имкониятҳои маҳдуд ба қайд гирифта шудааст.